Ассалому алейкум дӯстон, меҳмонони канали мо ҳамин солҳои аввали ташкил кардани ҳамин хоҷагида мо қариб ки тамоми ҳамин маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқа парвариш мекардем. Мана ҳозир баъди ҳамун боға мо ташкил кардем, то 4-5 соли аввал ки имконият буд, мо ҳамин маҳсулотҳоро, қисми зиёди ҳамин маҳсулотҳоро мо парвариш мекардем. Мана ҳозир мо як ҷойда истодагем, мана хоҷагии ҳамсояда инҷа пиёз коридагиам. Мехоҳем оиди ҳамин пиёз, яъне оиди ду сири асосии ҳамин парвариши пиёз, яъне бехи пиёз суҳбат кунем. Мо ҳозир оиди яъне коркарди агротехника ҳамин пиёзам бисёр ай, яъне оиди алафҳои бегона тоза кардани пиёз, додани озоқа, обдиҳи дигару мо ҳозир суҳбат намекунем. Ҳозир фақат яъне ду нуқтаи асосӣ, яъне ду сири асосие ки ҳамин оид ба парвариши пиёз аст, ҳаминам мо мехоҳем қайд кунем. Якум, ин муҳлати ҳамон коридани пиёз. Ин пиёз аз сабаби ки пиёзи тирамода мекорем, ҳамин пиёза тирамода мекунем. Мана моҳи май, июнда ҳамин пиёз тайёр мешавад. Мо бояд чӣ кор кунем? Вақти коридаанда баъди аз оне ки мо ҳамун тухмӣ, нави тухмӣ аниқа мо пайдо мекунем, бояд пиёза мо даҳаи сеюми сентябрда бояд корем. Яъне ин чӣ сир дорад? Вақте ки мо ҳамин солҳое мешавад ки ҳаво гарм мебиёяд, ҳаво гарм мешава, бисёри ҳамин одамо фикр мекунанд ки ҳаво гарм мо кае корем шидан мегирад, ё агар хунук биёяд, яъне дертар мекорем, ё агар ҳаво хунуктар биёяд, мегӯянд ки пештар корем ки пиёз яъне то вақти хунукиё калон шавад. Не, ҳамин коридани пиёзда ҳам чизи сири асосии ман ҳаме ки бисёри ҳамин пиёзкорон ҳамида муваффақ мешаванд, ҳамин ки ҳамин 10 рӯзаи 3 сентябрда мо бояд корем. Агар пеш ай ҳамин корем мо, ҳамин оянда, ҳамин вақте ки ин вақт мешавад, ҳамин пиёз амал дар барги амал мешавад. Яъне мо дар чихелаи ҳозир ки пиёзи наркин мегӯянд, ҳамин агар пеш корем, ҳамин пиёз қисми зиёди ҳамин пиёз яъне бехда амал намекунад, дар барг амал мекунад. Вақте ки дертар коридем, ҳамин гуфтаги мо ҳамин фосила дертар коридем, пиёза яъне агар ҳаво хунуктар биёяд, ҳамин пиёза хунук заданаш мумкин аст, қисми зиёди пиёза. Агар хунуки сахттар биёяд, мумкин ҳамин тамоми ҳамин пиёза ҳамин ҳолатҳои ҳамшидагӣ буд, ҳамин пиёза ба пуррагӣ хунук мезанад. Барои ҳамин як сири асосиш ман ҳамин муҳлати ҳамида риоя карданамон дар кор. Дуюм, ҳамин ки мана ҳамин пиёз вақте ки мана ҳозир чихеле дидем, ҳар сол ҳамин ҳолат ҳаст. Ҳатто мана дидем апрел, 9 апрелда барф зад. Ҳамин боришот бисёр мешавад ҳар сол. Баҳорда боришот бисёр мешавад, яъне намнокӣ зиёд мешавад. Барои ин вақте ки намнокӣ шид, касалиҳои гуногуни пиёз, яъне вирусӣ, баъд бактериалӣ, занбурӯғӣ бисёр мешаванд. Барои ҳамин ҳозир ман вақте ки мо ина ҳозир нигаҳ мекунем пиёза, мана чихел баргош, чихел нағз, амалаш нағз ай, мо бояд ин қати вай накунем ки пиёзи мо яъне ҳозир соз ай. Ҳозир ман ҳаминҷа ман нигаҳ кардам, ман касали мана қат шидаги, мана ржавчина мегӯянд, баъд касали мана танашда мана доғ пайдо шидаги ҳар ҷо. Ин касалиҳо бисёртар, ман касалиҳои ма гуфтем касалиҳои занбурӯғӣ, яъне грибкои заболевание мегӯянд русичда, ман қатори ҳамин касалиҳо дар дохил мешавад. Ан ҳамин дуюм сиру асроре ки ҳозир ман мехоҳам гап занам, ман ҳамин масъала дае ки ман ҳамин гарчанде ҳозир пиёз ҳолаташ хуб бошад, мо ина бояд нигаҳ накунем. Ҳозир ҳатман мана ҳавои баъди ҳамин боронҳою барфу бо борони рӯи ҳам шид, ҳамин бо ҳатман мо бояд ба коркарди пиёз сар кунем. Чӣ хел коркард? Мо бояд барои ман ҳамаи ҳамин касалиҳои занбурӯғие ки ман гуфтам, инҷа шумораш беҳад бисёр аст. Пероноспорозу, некрозу, ржавчина дигар ҳамин касалиҳода ман ҳозир як тавсия хуб метиҳам. Ай ду чиз ҳатман истифода мекунем. Якум, фунгитсиди ридамил, дуюм инсектитсиди полиэтрин. Полиэтрин ман як чӣ функсия дорам? Ман байни ҳамин барг агар аҳамияте, ина хел бисёр поён агар набинем, ай поёнтар, ина хел ай боло хел дида намешавад. Поён барги ман ҳамин чизои ман аҳамият додем, мана байни ҳамида як хел ҳашарот ҳаст, трипс мегӯянд. Ина фақат ман ҳамин полиэтрин, ҳам препаратое ки мо истифода кардем ҳозиражда, мумкин аналоги ҳамин бошад, не ки ҳозиражда ман бисёр ҳамин трипса нест мекардаги, ман полиэтрин ай. Анам пиёзда ҳашароти асос ҳамин пиёза нест мекунад. ман оли ҳамин заминеда ки мо ҳастем, ҳамин ҳашарота мо дидем, ҳамин ҳаст. Ай анами истифода кардан дар кора. Яъне ай
гуфтем инсектитсиди политрин, фунгисиди ридамил. Баъд агар имкон бошад препаратое ки микроэлемент, яъне ҷадавози витамин ҳам мегӯянд, ҳами сухан як вайқати мегӯянд витамин, ай ҳаминам илова кунем, бисёр хуб мешавад. ҳам бояд падкор карда дохил мешавад. Ай ҳамин ман ҳамин ҳозир агар ҳамин рӯз 17 апрел бошад, ҳамин рӯз мо ҳамина якум коркарда сар мекунем. Баъди 5-6 рӯз пас, дер не, 5-6 рӯз пас коркарди такрорӣ ҳамина чӣ хеле ки мо кардем, ҳамина бо як бори дига коркард мекунем. Баъд коркарди сеюма агар 10-12 рӯз баъд дертарам мо кунем, ҳичи намекуна, ягон ҷои вайш нест. Барои ҳамин ҳозир мо мана оиди ҳамин пиёз ду сири асосиро гуфтем. ман ҳами дуюм сириш ки оли ҳами қита даволи кардагӣ нест, яъне амала кардагӣ нест, ҳаме ки ҳами бояд ҳатман мо ман ҳами коркарди баъди боронора гузаронем. барое ки мана гарчанде ҳамҷа камай, манам касалиҳо дидем, ҳам замбурӯғӣ, ҳами мана доғ задагиай ржавчин, ҳамиҳо гарчанде як ҷо ду ҷо боша, ҳамин дар як муддати кӯтоҳ ҳамин тамоми пиёза фаро мегира. баъд он вақта коркарди мо он қадар фоида намекунад. баъд барои ҳамин нафароне ки пиёзкоранд ин чиза медонанд, бояд донанд, яъне нафароне ки шавқ доранд, завқ доранд, ки мехоҳанд ки ҳами ба парвариши пиёз машғул шаванд, ҳатман ман ҳами ду сири асосӣ, ду сири асрори асосии ҳамин пиёза риоя кунанд, ҳосили хуб мегиранд. боқӣ бародарон, дӯстон, меҳмонони канали мо дар амони худованд бошед.